الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. برادران و خواهران موحدم، بارک الله فیکم. بإذن الله تعالی این حلقه 52 از آموزش کلمة التوحید لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است. پس ان شاء الله در این حلقه باقی مانده از مسائلی که تعلق به موضوع شرک دارد به شما بیان کرده می شود. در حلقه های گذشته به شما بیان گشت که چهارمین شرط صحت لا اله الا الله این اخلاص است. وقتی که اخلاص نیست شد، انسان ایمانش، توحیدش قبول نخواهد شد، زیرا به جای اخلاص ضد اخلاص خواهد آمد که این شرک است. پس ضد اخلاص این شرک است و معنی شرک لغتا و شرعا و نمودهایش و دلیلها برای حرام بودن شرک از قرآن و سنت و نمودهایش به شما، البته علاقه شرک به نواقض الاسلام، به دیگر توحید و غیره ذکر کرده شد. در این حلقه شرک را به اعتبارهای گوناگون ذکر میکنیم و بعد از این به مثال آوردن از شرک اکبر به مانند شرک در ربوبیت و شرک در الوهیت صحبت خواهیم کرد. پس شرک تقسیم می شود. قسم های شرک و اعتبارهای شرک را به شما ذکر میکنیم. تا امروز همه من و شما فقط شرک را وقتی که شنیده ایم یا که به کسی دیگر تعلیم داده ایم و گفتیم، فقط از یک نمود اعتبار به مردم بیان کردیم، از اعتبار خطرش، یعنی شرک اکبر و اصغر. همه میدونند وقتی که میگید که شرک به چند قسم تقسیم میشد، میگن که به دو قسم، اکبر و اصغر. اما این از کدام اعتبار؟ از اعتبار خطرش. و این چنین اعتبارهای دیگر وجود دارد. 5 اعتبار دارد. اولا اعتبار نوع نمودهای شرک. دوما اعتبار خطر، خطر شرک از جهت خطر به چند قسم تقسیم میشد. سوما از جهت شرک ظاهری و باطنی، یعنی آشکاری و پنهانی. چهارما از جهت سببهای به وجود آمدن شرک، آلتی به وجود آمدن شرک، آلت، اسبابهای به وجود آمدن شرک. پنجم از نظر رد، انکار و از جهت شریک، شریک ساختن به الله یا که انکار کردن الله سبحانه و تعالی، شرکایی که به همین تعلق دارد ذکر میکنیم. اعتبار اول این از اینوبت گرفته می شود به اعتبار نوع، نمود شرک. اعتبار اول اعتبار نوع است. ما وقتی که شرک را به شرک نظر میکنیم، شرک را میبینیم که از کدام نمود شرک است. پس از نمود شرک به دو قسم تقسیم میشد: شرک در ربوبیت، در یگانگی الله سبحانه و تعالی، در آفرینش و خلق و رزق و ربوبیت، و شرک در الوهیت، شرک در عبادت. از نظر اعتبار دوم، اعتبار خطر، خطر شرک. بعد از این که ما شرک رو نظر کردیم که از کدام طرفی، از کدام نمود شرک است. مثلا نظر کردیم یک انسان را شرک رو انجام میدهد، نظر کردیم که این کدام نمود شرک رو انجام میدهد، دیدیم که شرک عبادت رو انجام داده است، یعنی شرک الوهیت رو، شرک در الوهیت رو، یا که شرک در ربوبیت رو انجام داده است. بعد از اینکه فهمیدیم که کدام نمود شرک رو انجام میدهد و در کدام قسم است، ربوبیت، در قسم ربوبیت یا که در قسم الوهیت، بعد از این نظر میکنیم که شرکش، خطرش تا کدام درجه است، انسان را کافر میکند یا نمیکند. پس اعتبار خطر شرک را نظر میکنیم. اگر شرک از شرک اکبر باشد، پس میگوییم که این انسان کافر شد، عذری ندارد، کافر است، مشرک است، خارج من ملت اسلام است، باید توبه کند. اگر توبه نکرد و وفات کرد، الله سبحانه و تعالی او را هیچگاه نمیبخشد و ابدالابد در دوزخ خواهد سوخت. و از جهت دوم شرک اصغر. شرک اصغر یعنی از جهت خطر وقتی که نظر میکنیم، شرکی که انسان رو аз миллати ислом, аз доираи ислом, аз мусалмонӣ берун намекунад, инсонро мушрику кофири акбар намекунад, балки мушрики асғар ё ки кофири асғар, куфрун дунал куфр аст, ки ақидаи аҳли суннат дар ин масъала ин аст, ки ҳар касе ки ин амалро анҷом дод, ширки асғарро, ин гуноҳи кабираро анҷом дод ва бояд тавба кунад, тавба кунад. Аллоҳ раҳмону раҳиму бахшандаи меҳрубон аст. Аммо касе ки тавба накарду вафот кард, Аллоҳ касеро ки хоҳад мебахшад, аз тавба накардаам касеро ки хоҳад мебахшад. Аммо ин инсонҳо мустаҳиқи азоб ҳастанд, бояд азоб кашанд. Аммо Аллоҳ касеро хост мебахшад. Ману шумо намедонем, ки Аллоҳ киро мебахшад. Аммо вақте ки дузах ҳам ки агар даромад, оқибатул амр ба дараҷаи гуноҳаш месӯзад ва оқибат ба ҷаннат хоҳад рафт, иншоаллоҳ. Ки ин ақидаи аҳли суннат валҷамоат нисбати гуноҳи кабира аст ва ширки асғар ва куфри асғар ин гуноҳи кабира аст. Ширки асғар бахусус гуноҳи кабир аст. Назар мекунем баъд аз ин ба эътибори севумаш, мебинем, ки инсон ширкро дар улуҳият, рубубият анҷом дод. Фаҳмидем, ки ширк акбар ё асғар аст. Мебинем, ки ширк оё зоҳирӣ ҳаст ё пинҳонӣ аст, зеро ки ширки мушрикон тақсим мешавад ба ширки зоҳирӣ, ошкор, ошкоран анҷом додан, ё ки ширки ботинӣ, ки дарунӣ, пинҳону хафӣ. Ва баъд аз инро фаҳмидан мебинем, ки ин ширк ба кадом асбоб ба вуҷуд омад, ба кадом олат ба вуҷуд омад. Ба олати мебинем, ки сабаби ин ширк ба вуҷуд омаданаш ба воситаи чӣ буд? Ба воситаи забон, олат забон, ё ки олати ҷисм, ё ки ба эътиқод. Барои ҳамин уламо дар китоби ақида беэътибари л-ола нестанд. Баъзе ширкҳо аст, ки ширкҳои феълӣ ҳаст, амалӣ, ва баъзе ширкҳое аст, ки ширкҳои эътиқодӣ, ва баъзе ширкҳо аст, ки ширкҳои забонӣ, ки ба ҳамаи ин иншоалло ба шумо мисолҳо меорем. Ва аз эътибори панҷум назар мекунем, ки ширк тақсим мешавад ба ширки таътил, салб кардан, инкор кардан, таътилу салбу инкор, ва ширки тандид, ба Аллоҳ касеро ё чизеро шарик додан, нид сохтан, монанд кардан, тамсил, ё ширки эҷод, як чизро эҷоду пайдо кардан мисли Аллоҳ субҳанаҳу ва таала, аузу биллаҳи мин залик, ва ширки исбот, яъне ғайри Аллоҳро мисли Аллоҳ исбот намудан. Яъне аз эътибори панҷум ширки инкору ширку исбот гӯё. Субҳаналлоҳ. Ва ин чунин, чунине ки ба шумо иншоаллоҳ маълум аст, ширк намудҳо дорад ва ба намудҳо тақсим мешавад, ба монанди ширк дар даъват, ширк дар муҳаббат, ширк дар ирода ва ширк дар тоат, ширк дар аҳё, ширк дар амвот, мурдаҳо, ширки қубур, ширки қусур ба монанди ширки қубур ба монанди дуо, ширки қусур ба монанди ҳукм, қаср кардан дар ҳукм, яъне ширки инод, қастан, ширки ҷаҳл, ширки эърозу рад, ширки ҷаҳл, ширки такзиб, ширки шафоат, ширки истиқлол ва ғайра. Пас ин намудҳои панҷгонае, ки эътибори панҷгонае, ки дар боло ба шумо зикр намудем, аз эътибори намудаш, аз эътибори хатараш, аз эътибори зоҳирию пинҳонияш, аз эътибори олатҳои ширк, аз эътибори тарк ва аз эътибори тарку иҷоду исбот, инҳо як тақсимоте буд, ки ба шумо мин боби фоида зикр намудем, то ки шумо ин намудҳоро фаҳмед ва вақте ки мушрикро дидед, фаҳмед, ки ин ширкаш аз куҷо асту чи аст ва худро аз ширк дур бигиред. Баракаллоҳу фикум. Пас биед мо аввалан намуди ширкро назар бикунем. Мо гуфтем, ширк ба эътибори навъ, ширк аз эътибори нав ба ду қисм тақсим мешавад: ширк дар рубубият ва ширк дар улуҳият. Назар мекунем ба намудҳо ва навъҳо ва суратҳо ва мисолҳое дар масъалаи ширк дар рубубият, дар навъи эътибори навъ. Эътибори навъро каме шарҳ медиҳем. Қисми аввали эътибори навъро мебинем: ширк дар рубубият, намудҳои ширк дар рубубият. Намуди аввал ин ширки таътил аст. Ширки таътил, яъне ширки инкор, ширки салб, ширки инкор, анамин ширк дар рубубият аст. Ширки дар навъи рубубият аст. Субҳаналлоҳ. Ва албатта ширки таътил ҳам, яъне ширки инкору салб ҳам дар зераш суратҳо дорад, синфҳои гуногун дорад, намудҳо дорад. Якумин намудаш, якумин намуди ширк дар таътил ва бузургтарини ширк дар таътил, яъне инкор, ин инкор кардани вуҷуди Аллоҳ азза ва ҷалл аст. Ва қавл бар ин ки, яъне гуфтан бар ин ки, сухан ба ин ки табиат худ ба худ ба вуҷуд омадааст, табиат худашро худаш халқ кардааст ва ё ки олам худ ба худ ба вуҷуд омадааст, ё сухан ба ин ки, ё ки эътиқод кардан ба ин ки ин замин замини қидам ҳаст, яъне ақидае вуҷуд дорад, иншоаллоҳ оянда ба шумо баён мекунем, ба қидамул-олам. Мақсад аз ин ақида ин аст ки мегӯянд ин олам бениҳоят қадим аст, азалӣ ҳаст. Ҳамин олами мо азалӣ ҳаст мегӯянд, моддаи азалӣ дорад, яъне аввал аз аввал буд, яъне сифати аввал охире ки мо инро номи Аллоҳ ва сифати аввалу охирро ба Аллоҳ метиҳем, инро онҳо мегӯянд ки ин ба ҳамин замин дода мешавад. Аъузу биллаҳ. Ин мисоли ширк дар таътил аст. Ин чунин ақида, ин ақидаи ширк дар рубубият дар намуди аввал, намуди аввали ширк дар рубубият ширки таътили инкору салб аст. Ё ки ақида доштан ба ин ки ҳамин олам оҳиста оҳиста худ ба худ ба вуҷуд омадааст ва кам кам тараққӣ меёбад ва инсон аслаш маймун буд ва инсон ҳам кам кам оҳиста оҳиста ба воситаи табиат инсон шуд. Ҳар касе ки ин ақидаро дорад, донад ки ин мушрик аст ва ширкаш ширк дар рубубият аст ва аз намуди якуми рубубият ширк дар таътил аст, ширк дар инкор аст, яъне инкори вуҷуди Аллоҳ шуда истодааст. Вақте ки шумо инсонро қабул намекунед ҳамчун инсон, шумо Аллоҳро қабул надоред, холиқ будани Аллоҳро қабул надоред. Аъузу биллаҳи мин залик. Аммо афсӯс ки вақте ки ин миллати мусалмонони тоҷик, узбек, Осиёи Марказӣ, қазоқ, қирғизро вақте ки ин куффори рус, коммунистҳои мулҳид, табиатпараст, мушрикин ба зери мустамликаи худ тасарруф карданд ва иморати Бухороро шикаст доданд, субҳаналлоҳ, 700 солу 100 сол ба мо ҳамчунин таълим доданд, илҳодро таълим доданд, ширкро таълим доданд ки дар мактаби миёна хондем ва таълим гирифтанд аҷдодҳои мо ва ҳоло ҳам таълим мегиранд ки гӯё табиат худ ба худ ба вуҷуд омадааст, табиат қадим асту азалӣ ҳасту инчунин модда дораду инчунин, ва инсон аслаш маймун аст ва замин дар болои фил аст, фил дар болои сангпушт аст ва ғайру залик ва ғайри ин дигар ақидаҳои ботил ки ҳамааш ширки инкору таътил аст ва ширк дар рубубият аст ва ин ширк ширки акбар аст ва таълим гирифтан дар ин чунин мактабҳо ҳаром аст. Барои ҳамин бародарам ва хоҳари муваҳҳидам, ҳиҷрат кардан аз ин чунин замин, аз ин чунин дорулкуфр ва аз ин чунин макон ва давлат барои ҳар як фарди мусалмон воҷиб аст, зеро ки кӯдак шумо дар мактаб ширк меомӯзад, шумо ба масҷид рафта наметавонед, зани шумо ҳиҷоб андохта наметавонад, мард суннати Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалламро анҷом дода наметавонад. Ҳатто баъзе аз мардон имрӯз муртад шуда истоданд аз сабаби тарс, тарк кардани амалҳое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло фарз кардааст. Субҳаналлоҳ. Ё ки ақида кардан бар ин ки ин олам ду холиқ дорад, ду офарананда дорад, ба монанди ақидаи маҷусиҳо ки мегӯянд инҳо илоҳи нуру илоҳи зулма. Оташпарастон мегӯянд ин дунё ду офаридгор дорад, холиқ дорад, илоҳи нур, маъбуди нур ва илоҳи зулма. Ин албатта борит аст. Валав кана Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло мегӯяд ки худаш агар ду илоҳ мешуд, лафасадата, ҳатман ин дунё фосид мешуд, расво мешуд ва нобуд мешуд. Аз назари ақл ҳам номумкин аст. Ин мисоли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло мисоли ақлист. Насси Қуръон мисоли ақлиро меорад. Ё ки эътиқод ба таносухул арвоҳ, Яъне имрӯз одатан буддистҳо дар Ҳиндустон ва дар Кашмир ва ғайра ақида доранд, ки вақте ки инсон вафот кард, одатан ақида ақидаи буддистҳост, будпарастону мушрикон мегӯянд, ки инсон вақте ки вафот кард, рӯҳи ҳамин инсон мебарояд, ба дигар инсон дохил мешавад. Инсоне ки нав таваллуд шудааст, ба вай дохил мешавад. Яъне рӯҳ абадӣ ҳаст, мегӯянд, азалӣ ҳаст. Рӯҳи инсон ҳеҷ гоҳ нобуд намешавад. Ҷисм нобуд мешавад, рӯҳ меистад. Ҳамаи ин мисолҳои овардаи мо намуди аввал ба намуди аввал, мисоли намуди аввал дар ширки, мисол дар ширки ширк дар рубубият буд, ки ин мисол намуди аввал ширки инкор аст. Ва мисоли аввал ба ширки инкоре, ки ширки инкор намуди аввал ба ширки ширк дар рубубият аст. Баракаллоҳу фикум. Мисоли дуввум ба ширки инкору таътилу салб, ки дар зери ширк дар рубубият аст, аз қисми рубубият аст, яъне ширк дар рубубият аст. Инкор намудани номҳои Аллоҳ, сифатҳои Аллоҳ, феълҳои рубубиятии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Инкор кардани номҳои Аллоҳ ва сифатҳояш, асмо ва сифоти Аллоҳ, ё ки ҳамон феъле ки тааллуқ ба рубубияти Аллоҳ дорад, ба монанди розиқ, холиқ, ва инкор кардани ин ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ягон васфе надорад, хусусан рад кардани улув будани Аллоҳ, ё ки эътиқод кардан ба ҳулул, ё ки гуфтани сухани ҳулулию иттиҳод ва ваҳдатулвуҷуд. Ва албатта ин ақидаҳоро иншоаллоҳ мо ба шумо баён мекунем. Иншоаллоҳ мо мақсад дорем ва барномае дорем дар масъалаи ҳалқаҳои дарсӣ дар масъала ва мавзӯи ширк ва намудҳояш. Ҳоло мо дар масъалаи ширк сухане ки мекунем, ин мухтасаре ҳаст дар шарҳу тафсилот дар боби ла илаҳа иллаллоҳ. Аммо вақте ки мо иншоаллоҳ ҳалқаҳои хосро дар ширк ва мафҳумаш ва тақсимоташ суҳбат мекунем, ин ширки ҳулулӣ, иттиҳодӣ, ваҳдатулвуҷуд ба шумо комилан баён карда мешавад. Ё ки инкор кардани илми Аллоҳ, эътиқод кардан ба ин ки гӯё ки Аллоҳ илм надорад, и Аллоҳ ҷузъиёти ин дунёро намедонад. Ё ки баъзе инсонҳо эътиқод доранд, ки Аллоҳ то ягон ҳодиса нашавад бехабар аст, намедонад. Аъузу биллаҳи мин залик. Мо ақида дорем, ки мусалмонҳо аҳли суннат валҷамоат бахусус ақидаи ҳақ ҳамин аст, ки Қуръону суннат ҳаст дар ин масъала далолат мекунад, ки Аллоҳ олимул ғайб аст, яъламу сирра ва ахфа, чизҳои пинҳонӣ, чизҳои ошкорӣ ҳамаро медонад. Шумо ҳол як амалро анҷом надода медонад. Пеш аз инсонро 50 000 сол пеш аз халқ кардан тақдири мани шуморо навиштан аст. Инна Аллоҳа катаба мақадира ал-ахлоқ қабла ан яхлуқа ас-самавати вал-ард би 50 000 сана. Аллоҳ тақдирҳои бандаро навишта кард, ҳар яке ману шуморо навишта кард, ки аз дунё омаданамон то вафотамон чӣ мешавем, то ҷаннату дузахамон навишта кард, пеш аз он ки замину осмонро халқ кунад, 50 000 сол пеш. Аллоҳу акбар! Пас Аллоҳ олим аст. Пас ё инкор кардани қудрати Аллоҳ ва шак кардан дар Аллоҳ, ё аҷзро ба Аллоҳ нисбат додан, ин ҳама мисоли ширк дар таътил аст, мисоли ширки инкор, ки аз намудҳои ширк дар рубубият аст. Мисоли севум ба ширки таътил, ширки инкору салб, ин инкор кардани рисолати Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, дурӯғ шуморидани Расулаллоҳ ва эътиқод кардан ба ин ки Расулаллоҳ хотамуланбиё нестанд, эътиқод кардан ба ин ки гӯё ки баъд аз Расулаллоҳ бо анбиё омаданаш мумкин аст ва ғайру залик. Инҳо ҳама ширки таътил аст, ширки инкор аст. Инкор кардани дубора зинда шудан, инкор кардани ҳисобу китоб, инкор кардани китобҳои Аллоҳ, инкор кардани дини Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, шариаташ, амри Аллоҳ, наҳи Аллоҳ. Ҳамаи ин мисолҳое ки овардем, ин мисолҳо мисолҳои таътил дар рубубияти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. Яъне мисол дар инкори рубубият аст. Таътил ба маънои инкор, инкор, салб, таътил кардани рубубияти Аллоҳ раббулиззати валҷалол аст, он Аллоҳе ки халқу амр ба ӯ боз мегардад. Ва ҳамаи ин мисолҳои овардаамон дохил мешавад дар ширки таътил, яъне ширки инкор, Ширки инкори Аллоҳ, инкори шариаташ, динаш ва расулаш. Ва мисоли дигар ба монанди ибодат кардани ғайри Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Албатта, ибодат кардани ғайри Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ин мисоли тавҳиди ширк, албатта, ширк дар рубубият нест. Албатта, одатан дар ибодат ширк карданро, ширк анҷом доданро, ширки ибодатро уламо мисол меоранд ба қисми ширк дар рубубият. Аммо ибодати ғайри Аллоҳро анҷом додан мешавад мисол ба ширки ширк дар улуҳият ва инчунин ширк дар рубубият. Ҳамин ибодатро ба ғайри Аллоҳ анҷом додан ин инкори Аллоҳ аст. Инкори Аллоҳ аз ибодат аст. Яъне гӯё ки шумо инкор карда истодед, ки ҳамин ибодат Аллоҳ ба набояд анҷом дода шавад. Яъне ибодатро ба Аллоҳ анҷом доданро инкор карда истодед ва ғайри Аллоҳ як чизи дигареро мустаҳиқи ҳамин ибодат дониста истодед. Аъузу биллаҳи мин залик. Пас ин ширк дар ибодат аст. Аммо аз ду ҷиҳат вақте ки назар мекунем, ҳамин ширк, ширк инчунин дар рубубият аст ва ҳамин ширк навъи таътил асту инкор аст. Таътил кардани, яъне инкор кардани Аллоҳ Роббулиззати валҷалол аз ҳаққаш. Ҳаққи Аллоҳро гӯё ки шумо рад кардед. Ҳаққи Аллоҳ ибодат аст, бояд ибодатро ба Аллоҳ анҷом бидед. Чӣ хеле ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Муоз гуфтанд: ҳаққуллоҳи ала либади ан яъбудуҳ. Ҳаққи Аллоҳ ба бандааш ин аст, ки банда бояд Аллоҳро парастиш кунад, ва ла юшрику биҳи шайъа, ва ба Аллоҳ ҳеҷ чизеро шарик надиҳад. Ва ҳаққи Аллоҳ ба банда ин вақте ки шуд, ҳаққи банда ба Аллоҳ ин аст, ки алла юаззиба ман ла юшрику биҳи шайъа, ва Аллоҳ азоб надиҳад ҳамон инсонеро, ки Аллоҳро ибодат кардааст, ширкро анҷом надодааст. Яъне вақте ки ҳаққи Аллоҳро ба ҷо меоред, Аллоҳ ҳаққи шуморо ба ҷо меорад. Ҳаққи аввалини Аллоҳ ин аст, ки Аллоҳро бояд ибодат бикунед ва ба вай дигар ширкро қарор надиҳед. Яъне аз ҳамин ҷиҳат шумо Аллоҳро гӯё ки инкор кардастед ва ин инкор дар рубубият аст. Ҳаққи Аллоҳро инкор кардан ин дар рубубият, ширк дар рубубият аст. Ва инчунин гӯё ки махлуқро ба холиқ ташбеҳ додан, гӯё ки сифати рубубиятро ба ғайри Аллоҳ ба каси дигар додан, ки ин, субҳаналлоҳ, ҳамааш мешавад, баракаллоҳу фикум, мисол ба ширки инкору салбу таътил, ки ин ширки инкор ва ширки таътилу салб намуде аз намудҳои ширк дар рубубият аст. Баракаллоҳу фикум. Ва дуввумин намуди ширк дар рубубият. Мо гуфтем, аввалин намуди ширк дар рубубият ин ширки инкор асту таътил салб аст. Анакнун мегузарем, баъд аз ин ки панҷ мисол ё чор мисолро ба ширки рубубият, яъне ширки таътил, ки дар қисми рубубият аст, баён кардем, баъд аз ин мегузарем ба намуди дуввуми ширк дар рубубият. Намуди дуввумаш ширки тамсил, ширки монандӣ кардан, ширки тандид, шарик сохтан, ширк дар рубубият, тандид дар рубубият, яъне шарик сохтани чизе ба Аллоҳ дар рубубият ё ки монанд кардани Аллоҳ субҳана ва таала дар рубубият. Аввалинаш ташбеҳ кардани махлуқ ба холиқ. Аввалин намуди ширки тамсил ва тамдид дар рубубият, ки ин навъи дуввум аст, ин ташбеҳи махлуқ, чизҳои халқшудае, ки дар ин дунё мебинед, ки ҳамаи чизҳоро Аллоҳ халқ кардааст, ба холиқ аст. Ҳар чи касе ки махлуқро, чизҳоро ба Аллоҳ, ба холиқ ташбеҳ кунад ё ки холиқро, Аллоҳро ба ин чизҳои махлуқ ташбеҳ бидиҳад, ин ширк дар тамсил ва дар тамдид ва дар рубубият анҷом додааст ва ин қисми рубубият аст. Яъне ширки инкору салбу таътил ҳам дар зери ширк дар рубубият аст, ширки тамсил ҳам дар рубубият аст. Албатта, ҳамин қисм дар улуҳият ҳам, дар ширк дар улуҳият ҳам зикр мешавад. Ва ин ҳам суратҳо дорад, масалан, намудҳо дорад. Мисолашро зикр мекунем, ба монанди ин ки эътиқод ба ин ки ғайр аз ё ки бо ҳамроҳии Аллоҳ як маъбуди дигаре вуҷуд дорад. Яъне ҳар касе ки эътиқод бикунад, ки бо ҳамроҳии Аллоҳ як маъбуди дигаре вуҷуд дорад аз махлуқҳо, аз ин чизҳое, ки дар дунё ҳаст, аз ин махлуқҳо ягон чизе ҳаст, ки мисли Аллоҳ бошад, ба монанди рофизаҳо Ҳусейнро мисли Аллоҳ мегӯянд, аъузу биллаҳи мин залик, ё ки Алиро, Алия мегӯянд, ки ин илоҳ аст. Ин ширк дар тамсил, ширк намудаш монанд кардан аст, аммо ширк дар рубубият аст. Ё ки эътиқод кардан ба ин ки ғайри Аллоҳ ягон чизи дигар аз махлуқҳо, махлуқҳое, ки Аллоҳ халқ кардааст, халқ мекунад, ягон чиз ба қодир аст халқ кардан ва ризқ медиҳад, ибодат карданаш ҷоиз аст ғайри Аллоҳ. Касе ки ҳамин ақидаро дошта бошад, ин ҳам мушрик аст. Мушрик ва ширкаш ширки тамсилу тамдид дар рубубият аст. Ё ки сифати қудрати шомила, қудрати комили комил ба пуррагӣ, ин қудрати шомили комилро ки аз сифати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст, ба як махлуқ додан. Сифати қудрати комили шомил ба монанди тасарруф кардани ин кавн, нигаҳ доштани ин замину осмон, тадаббур кардани амрҳои замину осмон, донистани илму ғайб, сифати ташриъу таҳлилу таҳрим, амру наҳю ва ғайру залик, ҳаминчунин чизҳоро ба як касе ҷоиз донистан. Албатта ин ширк аст. Пас баракаллоҳу фикум, инҳо ширкҳои тамсил аст, яъне махлуқро ба холиқ, ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала муна мекард. Намуди дуввум аз мисоли ширки тамсил, намуди аввал ташбеҳ кардани махлуқ ба холиқ буд. Мо ин мисоле ки овардем, ҳама чизҳо махлуқро ба холиқ касе ки ташбеҳ кунад. Намуди дуввум ташбеҳ кардани холиқ ба махлуқ, ба монанди сухани яҳуд ки лаънаҳумуллоҳ дар сураи Моида омадааст ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Моида ояти 64 мегӯяд: ва қолат аляҳуду ядуллоҳи мағлула. Яҳуд гуфт ки дасти Аллоҳ баста шудааст. Бубинед, Аллоҳро ба махлуқ нисбат дод. Дасти Аллоҳ баста шудааст-ро гӯ ки дасти Аллоҳ гӯ ки мисли дасти банда баста мешавад. Аъузу биллаҳи мин залик. Ва инчунин ба монанди ин ки гуфтанд: инна Аллоҳа фақирун ва наҳну ағния, инна Аллоҳ фақир ва наҳну ағния. Яҳуд гуфт ки Аллоҳ фақир аст, ма ва мо бой ҳастем. Аллоҳро ба махлуқ нисбат дод, холиқро ба махлуқ нисбат дод. Ана ин ширк аст ва ин ширк дар рубубият аст, ширки тамсил. Ё ба монанди сухани насоро ки насоро аз аҳли китоб гуфтанд ки Аллоҳ соҳиба дорад, дӯст дорад, яъне Аллоҳ гӯё ки зан дорад. Аъузу биллаҳ, соҳибаш ҳамин аст. Ва Аллоҳ фарзанд дорад мегӯянд, ва фарзандаш Исо аст. Албатта ақидаи насоро ҳамин аст ки Исоро писари Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала медонад, лекин ин ботил аст ва ин ғалат аст ва ин ширк дар монанд кардани холиқ ба махлуқ аст. Ё ба монанди суханҳои қубурияҳо ки мегӯянд Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала эҳтиёҷ ба восита дорад, яъне Аллоҳ муҳтоҷ ба восита аст, яъне ҳеҷ кас ба Аллоҳ рост рафта наметавонад. Аллоҳ муҳтоҷ аст ки байни худаш ва байни бандагонаш як чизе восита бошад. Агар восита набошад, Аллоҳ моро бахшида наметавонад, мегӯянд. Аъузу биллаҳи мин залик. Ва онҳо мисол меоранд ба монанди подшоҳои дунё, яъне чӣ хеле ки подшоҳои дунё барои идораи мардум воситаҳо доранд ва бевосита ба подшоҳ наздик шудан мумкин нест ва подшоҳ ба мардум наздик шудан мумкин нест, инчунин мегӯянд Аллоҳ ҳамин тавр аст ва эҳтиёҷ ба восита дорад. Аъузу биллаҳи мин залик. Ин ширк дар ташбеҳ кардани холиқ ба махлуқ аст. Ин ғулотул қубурия Аллоҳро ба подшоҳи ин дунё ташбеҳ медиҳанд. Барои ҳамин вақте ки мегӯяд ки мо восита намегирем, восита гирифтан ҳаром аст, онҳо мегӯянд ки ба назди подшоҳ ту чӣ хел даромада метавонӣ? Чӣ хеле ки ба назди подшоҳ худат дарвозаашро кушода рост даромада наметавонӣ, маҷбурӣ ки ба восита равӣ, ба назди Аллоҳ ба восита меравӣ. Дар ин ҷо бубинед, як чизро аҳамият диҳед. Аллоҳро ба кӣ ташбеҳ дода истодааст? Аллоҳро ба як подшоҳи ин дунё ки ин инсон аст. Инро мегӯянд ширк ва ширки тамсилу тамдид ва ширк дар рубубият аст. Аъузу биллаҳи мин залик. Ақидаи суфии қубурӣ ҳамин аст. Ва ба монанди суханҳои мумассилаҳо, касое ки Аллоҳро ташбеҳ медиҳанд, мазҳаби мумассила ононе ки Аллоҳро ба халқаш тамсил медиҳанд, монанду ташбеҳ мекунанд, ё ки сифатҳои Аллоҳро ба сифатҳои халқаш, ё ки Аллоҳро сифат медиҳанд ба сифатҳое ки худашро Аллоҳ ба ҳамун сифатҳо ном надодааст. Баъзе сифатҳои Аллоҳ ба Аллоҳ медиҳанд ки Аллоҳ ин сифатҳоро ба худаш надодааст. Субҳаналлоҳ. Пас баракаллоҳу фикум, ин ҳама мисолҳое ки овардем, ин мисолҳои ширк дар рубубият буд. Ва мо дар ҳамин ширк дар рубубият ин мисолҳое ки овардем, ҳамааш дар ду намуд буд. Намуди аввал ширк дар рубубият, намуди аввали ширк дар рубубият ширки инкору таътил буд. Намуди дуввуми ширк дар рубубият ин ширк дар тамсил, монанд кардану ташбеҳу ва тандид буд. Баракаллоҳу фикум. Ва бо ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем ва дар ҳалқаи оянда намудҳо ва мисолҳои ширк дар улуҳиятро ба шумо зикр мекунем, ба монанди ширки эътиқодӣ, ширки амали қалб, ширк ва ғайра.